Ман раиси клуби ҳосилоти ноҳияи Фарход Нурулло Маҳмудов. Дастаи ҳосилоти Фарход бо 41 имтиёз дар сатҳи аввали ҷадвал қарор дорад, масалан дар Лигаи якуми футболи Тоҷикистон. Чӣ гуна шид масалан муваффақ шидед шумо? Ман инро қайд кардани ҳастам, ки ман тури ҳафтум буд, ки раиси клуб таъин кардан манро дар ноҳияи Фарход, раиси клуби ҳосилот. Ман хеле рафиқои бисёр доштам. Аз онҳо мақсад вай гирифтам, совет гирифтам барои пешравии футбол чӣ корро мақсад ман ба анҷом расонам. Онҳо ба ман тавсия доданд, ки мураббӣ ҳастааст, мураббии шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳабибуллоев Муҳаммад. Шумо онро дар ин даста биёред, хеле бурдбориҳо мақсад пешравиҳо мақсад мешавад. Ман таклифи оро рад накарда хестам ба ноҳияи Турсунзода ба назди мураббӣ рафтам. қатъиш маслиҳатҳо гузарондам байни ҳамдигар. Вай розӣ шуд, ки ба ноҳияи Фарход ба дастаи ҳосилот биёяд мураббигӣ кунад. Ин шахс вақтҳои шӯравӣ дар ин даста ҳамчун бозингар эътироф мешуд, бозингари ҳам даста буд. Таклифи моро рад накард, омад дар ин даста кору фаъолияти худро сар карда. Мо ҳафтум тур буд, ки дар мусобиқа дар ҷои ҳаштум қарор доштем. Ин шахс дастаи моро гирифт, ба ҷои аввал мақсад ба ҷои аввал расон. Мо хеле аз ин шахс мақсад миннатдорем. умуман маблағгузори даста кӣ ҳаст? Чӣ гуна маблағгузорӣ мешавад? Шахсан раиси ноҳия ва соҳибкорони ноҳия ва ёро рафиқое, ки дар берун аз хориҷи кишвар ҳастанд ва аз хориҷи ноҳия ҳастанд, хеле дастгирӣ мекунанд. Мо бо ёрдами мо, бо кӯмаки мо хеле мақсад бозингарои нав аз дигар дастаҳо ба ноҳияи Фарход даъват кардем. таклиф моро рад накарданд, дар ин ноҳия бозӣ кардем. мо кесем, ки раиси шаҳр ҳамин ҷа иштирок мекунад дастаи ҳосилоти Фарходро. мо кӯшиш мекунем дар ҳамин ҷа иншоалло ба сар баланд, яъне ки дар Лигаи олӣ ҳам бозӣ кардем. дар Лигаи олӣ бозӣ кунем. Хуб, умуман вақте бозӣ мекунед чӣ эҳсосот фаро мегирад вақте ки раиси ноҳия дар уҷа ҳастад? раиси ноҳия ҳамун ҷо ҳастад, ки иншоалло мо ба сар баланд аз полия буброем. кӯшиш мекунем, яъне ки ҳариф шумода ҳариф мода гол назанад. мо иншоалло ба сари баланд аз полия